ман Таҳмина Раҷабова, ҳунарманд, актриса ва дар оянда коргардон. орзуҳои худро ҳар сеаш ба он тарзе ки зиндагии худро дида метавонад ё ин ки дидан мехоҳад, ба фикри ман ҳамон хостагиашро ба даст меорад. ин мева меваи хуб намешавад. ҳаст дарахте ки меваи хуб медиҳаду ҳаст дарахте ки меваи бад. ин хел гап нест. ҳамаи дарахт меваи хуб медиҳад, аммо ҳаст мевае ки худаш ба замин афтида мепусад. ба мисли ҳамин шояд баробар карда шавад. худованд агар хоҳад шумо пурсед ки дар хонаи марди камбағал чӣ бояд бошад? чӣ бояд набошад? дарду алам ҳамаш хуб мешад. ҷавобаша медонед. баъд аз оне ки ба хок фурӯ меравад, ҳамон вақт дигар ҳеҷ чизро намехоҳаду сер мешад. пули об ба об, ҳамон пул бо кадом роҳе ки омад, бо ҳамон роҳ баромада меравад. рушди синамои тоҷикро чӣ хеле ки дар давраи шӯравӣ як бора синамои тоҷик чӣ хел баланд бардошта шуд дар сатҳи ҷаҳонӣ. ана ҳамин мехостам ки шавад бо иштироки ман.